дар майдон ҳастанд ва ҳайати тими барқчӣ барои мо шумо пешниҳод карда мешавад ва регард аст ки бозии даври аввали ва имрӯз ҳам акнун онҳо дар майдон нестанд. аз бозии оянда ба дастаи барқчӣ ҳамроҳ мешаванд. дар бозии оянда ин ду бозингар ба ҳайати дастаи барқчӣ бармегарданд. Панчер ва Амирҷон Хуркашев садои шудаки довар Амирҷон Хуркашев нуқтааш довари марказ садои шудаки худро баланд мекунад. аз замин мавқеъ имкони идома бахшидани ҳамла зорбоз масуфои дур дар имрӯз пас аз 22 рақобат. албатта ин натиҷаи олӣ нест, вале натиҷаи бад ҳам нест. ҳуҷуми навбатиро мебинем дар иҷрои дастаи барқчӣ. имконият барои ҷовидон хушвақтов ирсолиҳо аз кунҷи майдон ва бениҳоят наздик буданд бозингарони барқчӣ ба задани гол. аммо ҳамла соз мондан. албатта бозингарони дастаи барқчӣ фурсати задани голро доштанд ва боз як имконияти дигар аз даст мефогари дастаи барқчӣ инҷо ҳуҷумро бартараф кард. на танҳо бартараф кард, балки ҳамчунин ҳамлаи дасташро оғоз кард. меҳрон ирсолиҳо ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат барои задани зарба, имконияти навбатии зарба ва туп панчерро мебинем акнун. ин аввалин ҳуҷуме метавонад бошад ки хеле хавфнок роҳандозӣ гардад. пас ба дохили ҷаримагоҳи барқчӣ дар камтарин фурсат худаш кӯшиш мекунад зарба бизанад. паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ бисёр амолӣ ва буздаро вардан. пас бақиб соли баланд ба дохили ҷаримагоҳ. зарба бо сар ва андак баландтар. кӯшиши задани зарба аз масофаи бисёр ҳам дур ва зарбаи хеле хавфнок ҷониби дароз. партоб ба дохили ҷаримагоҳ. ирсоли умар ба дохили ҷаримагоҳ. мавқеъ барои задани зарба метавонист бошад. дарорад партобио. бозингарони дастаи барқчӣ эътироз мекунанд ки ту ба дасти футболбози панчер расидааст. санаи такрори он ҳолатро мебинем. гузаштаи худ дастаи барқчиро бо ҳисоби 3-1 шикаст дода буд. инҷо наздик аст ки бо ҳисоби мусовӣ бозиро ҷамъбаст намояд. идома дорад вале довар бозам хомӯш аст. ахиран садои шаки довари марказро мо шунидем.